ба номи худованди бахшанаву меҳрабон ва ниҳоятбораҳм. Ассалому алайкум бар кулли бародарон ва хоҳарони азиз ва аз ҷумла ҳамон ғарибоне ки дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳастанд. Бар ҳамаи шумо саломатии хоҳон ҳастам. дӯстони азиз, бар ҳамаи мо шумо маълум аст ки тӯли чанд вақт мешавад дар ютуб ҳама дар бораи бобоҷон 88 хайпҳо кардестанд. ба хотири чӣ? Ба хотири оне ки бобоҷон 88 пулҳое ки барои сохтани масҷид ҷамъ шуда буд, тақрибан 7-8 ё 9 миллион рубли русия ки ҷамъ шуда буд, мега ҳамаша худаш гирифтаю хӯрдай. ва зидди ҳамин наворҳо беҳад наворҳои бисёр шудестанд. баъд бо як шабакаи ҳасте ки хайри муҳоҷирое бо ҳар ҷойе ки мақсад ҷанг карданд. ман фикр мекунам ин мардҳо, ин блогерҳо барои мненияи ҳамон мардумро фаҳмидан ҳамин хел навор карда бошад. агар дар ҳақиқат бобоҷон пулҳое ки барои сохтани масҷид ҷамъ шуда буд хӯрда бошад, иншоаллоҳ ки ҳам дар дунё ҳам дар охират барои кораш ҷавоб методад назди Аллоҳ. аммо ӯ шахсиятҳое ки ба ризогии худашон ва бо ризогии Аллоҳ таоло аз ҷеби худшон пул бароварда хайр карданд, шумо ташвиш накунед, шумо фаромӯш накунед ки ягон кор дар дунё ва дар охират бепурсу пурс намемонад. ҳамаи кор ҷавобгӯ дорад ба ҳақиқаташ. ва мақсади навор кардани ман ҳамие ки куҷо дая дохил мешавад, мега бобоҷон кидачкай, машиникай, ихелай ухелай. бародарои азиз, шарт нест ки мақсад ҳамара бигирен реклама кунед. ҳадо инсонҳое ҳастанд ки бинем мега дигар мардум, дигар миллат баҳри мо механдад. мо хеста бо як бародармон агар дар ҳақиқат агар ҳамон хӯрда боша, бигирен бақапенаш, буфаҳменаш ва маҷбуриш кунед ёфта бута, агар дар ҳақиқат боша. лекин барои мненияи мардума фаҳмидан боша, хубаш ки худтона шарманда накунед. иқа кӯшиш кардастен барои, ман фикр мекунам бисёри шумо мақсадтон ҷамъ кардани подписчикоае. то замоне ки ютуб бар ҳамаи мо маълумае ки пул наметад дига. намедонам ба ин мардои мо чӣ шудае ки ҳеҷ аз кункӯия дигар намемонанд. хар хӯрда боша, бародарои азиз, бародарои аҳли ислом ва нафароне ҳастанд ки оришона ориши суннатӣ мондагиану хел ҳар хеле гапҳои қабеҳ навистестен. хеле хайп накунед. ман ба фикрам ба он бародар як коргараш, як ҳамкораш омада як вақто нависта буд ки мо туро хел мекунем ку ҳамон шахсияте ки мақсад наброя худаш ҳамон ҷавобгӯ боша, ҳамон шахсияте ки нисбати моя сухани қабеҳ гуфта буданд, ҳам буроя нисбати ҳамин бобоҷон сухани қабеҳ буга, барое ки кун надоранд. фаҳмидесен? гуфт ки ман коргари гуфт ҳамкори ҳамон бобоҷон 88ам. ман тарафдори ягонт нестам, не тарафдори бобоҷонот, не тарафдори дигар шахсиятҳое ки ба номи видеошон мега ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу, боз ҳадис меоранд, суханҳо меоранд. ман тарафдори онҳо ҳам нестам. ман тарафдори ҳамон шахсият ҳастам ки агар ҳақ бошад, ҳақ рӯи об мебарояд. хуб мешавад ки худтона шарманда накунед ва асабои мардумам чӣ накунед. ҳамон мардуме ки нияти хайркунӣ доранд, шумо ҳаморам коре мекунед ки дигар хайр наметкунед. чӣ гуне ки блогери беҳтарини Тоҷикистон ки бо номи Диловар Сафаров ҳаст, то имрӯз ягон шикояте аз ӯ нашунавидем. ҳамон гуфта буд ки вақте гуфтанд ки хайр карда нагӣ. иншоаллоҳ ки ҳамон шахсиятҳое ки хайр карданд ва ё чукур карданд ба хотири ризогии Аллоҳ карданд ки шояд дар ҷаннат қадрдошон Аллоҳ таоло насиб гардонад. яке ӯ шахсияте ки хӯрда боша, Аллоҳ ҷазоша бута ва худо ҳамата нигаҳ дорад.